Ин барнома аз дигар барномаҳои мо куллан фарқият дорад. Агар мо пештар дар бораи танҳо варзиш ҳарф мезадем, имрӯз мо дар бораи ҳам рассомӣ, наққошӣ ва варзиш сухан хоҳем гуфт. Ҳамроҳи мо аст Мурод Шарипов. Салом. Пеш аз оне ки дар бораи варзиш ҳарф мезанем, аввал як муаррифӣ мекардем, ки шумо дар куҷо таваллуд шудаен ва чӣ пайроҳае дорем дар ин самт? Мо дар шаҳри Душанбе соли 1984 таваллуд шудем, дар оилаи наққош ва муаллим. Аввал хондем наққошӣ дар коллеҷи рассомӣ, баъд дар институти санъат. Муаллимам падарам буд дар донишкадаи санъат ба номи Мирзо Турсунзода. Баъд оиладор шудем, зиндагиро пеш мебурдем. Ба наққошӣ беҳад мушкил буд. Баъд камтар самти фаъолията иваз кардем, рафтем ба ороиши даруна. Тақрибан 12 сол аст маводҳое ки одамо ҳаррӯза истифода мебаранд, ба мисли курсиву сурфаву ин чизо машғул шудем. Давоми фаъолият дархостҳо шуд, ки ороиши дарунаи толорҳои варзиширо. Ҳамин ороиши толорҳои варзишӣ сабаб шуд, ки ба катманӣ даст задем. Атрофи ин баъдтар суҳбат хоҳем кард. Хуб, меравем ба даврони кӯдакӣ, хурдсолӣ. Аввалин намун расме ки шумо кашидаед, чӣ расм аст? О, ба ин савол ҷавоб додан мушкил аст, барое ки чӣ қадар ки худамро дар ёд дорам, ҳамроҳи падарам дар устохонаашон якҷо будам. Магар аз 4солагӣ ба фикрам то ҳол чизҳо ҳастанд. Падарам як папка дорад, дар он тамоми он наққошиҳое ки кӯдакиам аст, ҷамъ кардагӣ ҳаст. Расм дар хотир нест? Расм не, дар хотир нест. Аз даврони кӯдакӣ кадом расм ба шумо бештар писанд буд? Мо вақте мактаб мехондем, дар болои дафтар портретҳои шоирои классикони мо буд. Ба ман ҳамин Абуабдулло Рӯдакӣ портреташ хеле писанд буд. Ман дар дарсҳо шишта, дарсҳо як тараф, ман як дафтари алоҳида доштам, шишта ҳамон портрета мумкин як саат тақлид кардагиам, рӯкаш мекардам. Баъд ҳамин формаи биниву қошу чашму риш беҳад маъқул буд, мавҷо хатҳои бо қалам будагӣ буд. Математика ки шоҳи фанҳо аст, дар соҳаи наққошӣ саҳм дорад? Санъати муосир, агар рангкаширо ба мисол орем, унҷо бисёртар фанни дақиқ не, зиёдтар ҳиссиёт, ҳиссиёти наққош, ҳиссиёти рассом муҳим аст. Вақте ки бо ранг кор мекунанд, рассом чиро нишон медиҳад? Рассом зиндагии ҳаррӯзаро нишон медиҳад. Ҳаст равияҳое ки абстраксия аст, унҷо танҳо ҳиссиёт аст. Рассом дар асар ягон маъниро нишон доданӣ нест, ягон ҳолатро. Ӯ танҳо бо рангҳо бозӣ мекунад ва ҳамун ҳиссиёте ки аз дарун аст, ҳавая мебарорад. Фанни дақиқ бисёртар ба ороиши даруна хеле муҳим аст. Физика, математика, химия, барое ки унҷо ҳамаи чи расчёт дорад, ҳар як чи ҳисобкитоб дорад, баландӣ, пастӣ, мутобиқаи материалҳо омехта кардан. Маинаи сари инсон дар як сония, ҳамун нейросетҳо дар як сония чӣ қадар ҳамун фикрҳоро аз сар мегузаронанд. Масалан, фикрҳо алиш мешаванд, лекин дақиқ як чизро қапидану то охир ҳамонро ба мақсад расондан мушкил нест барои рассом? Мушкил аст, барое ки рассом доим дар ҷустуҷӯ, интизори илҳоми кориаш аст. Рассомҳое ҳаст, ки метавонанд 2 сол ягон асар нанависанд, танҳо ҷустуҷӯ кунанд, ҳамин илҳоми корро кобанд. Як мисол аст, мисол падарам барои асаре ки ҳозир дар даромадгоҳи китобхонаи миллӣ ҷойгир шудааст, 11 соли умрашро сарф кардагӣ аст танҳо барои ҷустуҷӯ. Агар он тасвирро бинед, дар он ҷо зиёда аз 50 образи одамо аст. Ҳар яке онҳоро дар алоҳидагӣ аввал кашидааст. Мақсад 11 сол омодагӣ дидааст. Баъд ман дар ёд дорам, худашро дар устохонааш тақрибан 1 сол маҳкам карда буд. Ман дар як рӯз 2 бор 3 бор хӯрок мебурдам, либоси тоза мебурдам, либосҳои чиркинашро мегирифтам, хона мебурдам, хона намеомад. Маҳсули дасти, яъне бигем устод, падар ва роҳнамо дар ин самт кадом кори онҳо аст барои шумо? Як асар доранд, Шӯриши Восе. Ҳозир дар осорхонаи ё шаҳраки Восе ё шаҳраки Ховалинг ҷойгир карданд. То ин маврид дар осорхонаи миллӣ буд. Ба ман хеле ҳамон асар писанд аст. Якум бор нигоҳ кунед, ки ягон чи дида намешавад ба ғайр аз ҳамин ритм. Баъд вақте ки истода тамошо мекунед, баъд оҳиста оҳиста образоро мебинед, ҷанговарҳоро мебинед, шӯриша мебинед, баъд яроқҳоро мебинед, чӣ хел ба якдигар талош мекунанд. Чанд қадар вақт гузашт, филми чӣ биромад? Властелин колец. Баъд яке аз саҳнаҳо дар ҳамон филм ман дидам ва хеле монанд буд баъд ҳамин чиз асар. Масалан, дар дунёи мусиқӣ нотаҳо ҳастанд, дар дунёи рассомӣ ҳам ҳамин чиз аст? Рассоми хуб таҳкурсияш бояд ҳамин чизҳоро беҳад нағз омӯзад. Бояд торикию равшаниро нағз ҳис кунад, омехтани рангҳоро беҳад нағз бояд донад. Ва аз ҳама муҳимаш ин як фан аст, композитсия, ин ҷойгиркунӣ ва асосаш баланс. Барои ман дар давраи донишҷӯям яке аз фанҳои маъқулу чизам ҳамин композитсия буд. Кадом адабиётҳоро бештар дӯст доштем ва хондаед? Абу Абдулло Рӯдакиро мехондем, рубоиёташ хеле зиёд аз ёд мекардем. То ҳатто дар синф, дар байтбарак дуюм ё сеюм ҷо мегирифтам. Будам бачаҳое ки беҳад зиёд аз ёд мекард. Низомӣ Ганҷавиро мехондам бисёр. Ягон шеър ва ё ки ягон ғазал ё рубоӣ аз онҳо дар ёд ҳаст? Хонам. Бале, албатта. Рӯзе ду ба ду нишаста буданд, шодиву нишод мефузуданд. Ман зи шикояти замона бихондам як-ду суруди ошиқона, ки эй фориғ аз оҳи дуднокам, бар боди фиреб надода хокам, сад ваъдаи меҳр дода бешӣ, бо ним вафо накарда хешӣ. Хеле дароз аст. Маҳсули кадом дасти наққош ба шумо бештар писанд аст? Дар ҳар давра ҳар хел аст. Дар вақти мисол донишҷӯям писанд буд Винсент Ван Гог. Баъд дар охири донишҷӯям ва аввали фаъолияти рассомиам маъқул буд Анри Матис. Ҳозир мисол бисёр писанд аст ин наққошҳои Латински Америка. Давид Алваро Сикейрас маъқул аст. Ҳозир нав як рассом занак буд, Фрида, онро омӯхта истодам. Аз наққошҳои тоҷик шумо ба кӣ пайравӣ мекунед? Асосгузори ҳамин санъати тасвирии мо ин Камолиддини Беҳзод аст. Баъд Монӣ буд, ба номи ҳамон Монӣ мо галерея мо гузоштем. Лекин асосаш саҳми беҳад калону муаррифгари санъати тоҷик аз давраи қадим классикаҳо ин Камолиддини Беҳзод аст. Ҳозир афсӯс ҳамин усули миниатюраи тоҷик хеле кам шудааст, аммо рассомро медонам, акай Олим Камолов, он кас пайрави Камолиддини Беҳзод аст ва хеле зиёд ҳозир ҷавононро ёд метиҳад ҳамин чиза. Чӣ касо метавонанд эҳсос кунанд кори наққошро? Саволи интересный. Санъати тасвирӣ аз куҷо пайдо шудагӣ? Вақте ки мардум савод надошт, навиштаҷот надошт, ҳама мулоқоту ҳама хабару ҳама таърихе ки ҳаст ба воситаи наққошӣ ба якдигар мерасонданд. Ана баъд хатот пайдо шуд. Аз давлатҳое ки мисол дар барномаҳои дарсишон аз хурдсолӣ аст, онҳо вақте ки ба воя мерасанд, аллакай таърихи санъатро ақаллан қисман ҳамин ҷиҳатҳои муҳими таърихи ҷаҳониро медонанд. Мисол дар Аврупо ҳам чӣ рассомҳои бузург буданд, аксарият аз оилаҳои бой буданд, барое ки кори фидоӣ аст. Мумкин ҳаминам сабаб шудагӣ аст, ки мисол ман як чанд 3-4 сол шудааст умуман ягон наққошӣ накардам. Самт ози пурра ба ороиши даруна гузаштам. Лекин мақсад ози мондагием, ки баъди, Худо агар расонад, баъди 45 пурра ба эҷодиёт машғул шем. Аслан ман ба ин дунё, бигем, ба дунёи рассомӣ ё ки наққошӣ як чанд рӯз пеш, яъне, рӯ овардем ва хондем, ки чӣ чизо аст. Баъзе ҳамун расмҳоро мебинем, масалан, як ду хат кашидааст ва як арзиши гарон дорад. Дар давраи Ренессанс буд, як наққош буд, Ренуар. Дар болои ҳамин салфетка як нақш мекашид, бар ивазаш ба ӯ як қаср медоданд. Дар он вақт, ба фикри ман, аз ҳама давраи қуллаи баландтарини фаҳмишу арзиши санъати тасвирӣ буд. Дар давраи ҳозира таъсири зиёд ба хариду фурӯш, ба бозор, ин чиз, ин бисёртар самти тиҷорат шудааст. Мисол, аз маркетинг вобаста аст, аз пиар вобаста аст, аз галериҳои ҷаҳонӣ ҳастанд, ки онҳо мавқеи мустаҳкам доранд дар бозор, коллексионерҳо ба онҳо боварӣ мекунанд, ба сифати хуш кардани рассом ё асар боварӣ доранд. Дар саволе, ки мисоли гудакро овардед, инҷа як мушоҳидаи хос аст. Ҳамин рассоми муосир, ба мисоли, бигем, Пикассо, ҳама ӯро медонанд. Дар китобаш хонда будам, навиштааст, ки ман як умр сарф кардам, ба мисли кӯдаке, ки оли мағзи сараш он қадар пурра нест, ҳама наққошиаш аз дилаш, аз вуҷудаш мебирояд, як давраи калон задам, ки баргашта ҳамин корро ёд гирам. Падарам мегӯяд, падарам ҳамӯз агар эҷодиёт шуда, ман мушоҳида мекунам, дар аввали сар карданаш асарҳо вазбин, вақту қувваву фокус дар техника, дар мушкилиҳо буд. Оста оста, оста оста, дар вақти эҷодиёти қисми пирияшонро мушоҳида мекунам, хеле асарҳои осон, оддӣ, ба мисли як гудак расм кашиду сар мекунанд. Ҳамон суханҳои Пабло Пикассо, мақсад, чӣ шуд, устувор шуд, ки ҳамин хел будааст. Ба назари шумо, масалан, ҳамон як аксе, ки аст, имрӯз ҳама мехоҳанд онро харидорӣ кунанд, Монализа. Барои чӣ то имрӯз ҳеҷ кас наметавонад, масалан, дар бозори ҷаҳонӣ нархномаи як расми худро ба монанди ҳамон расми арзиштарин гузорад? Навгуниҳо дар ҷодаи рассомӣ ҳамон давра ҳамааш кушода шуд. Ҳозир ягон чизи нав ихтироъ кардан ё кашидан ё баровардан дар ҷодаи рассомӣ хеле мушкил аст. Барои ҳамин ҳозир равияҳои нави санъат пайдо шудааст, яъне ба мисли санъати консептуалӣ, мисол, фотоарт, видеоарт, инсталлятсия, хеппининг, ҳамин чизо инкишоф ёфта, то ҳатто наққошии кӯчагии рассомӣ, стрит арт ё ки граффитиам аллакай ба ворид шуд ва ба бозор қабул шуд, ба мардум қабул шуд. Ҳамин ҳоло намехоҳем дур равем ва як программаи нав ба вуҷуд омад, ҳамон искусственный интеллект, сунъӣ таъсир мегузорад ба рассомӣ? Таъсир мегузорад, не ки ҳамон искусственный интеллект ҳам асоси тамоми чизе, ки ӯ генератсия карда мебарорад дар асоси суханҳо, асоси ӯ тамоми ҳамин асарҳову эҷодиёти рассомо, дизайнерҳои графикӣ, чизе, ки дар ҳамин тамоми 30-40 сол ба базаи данные, гӯем, ки интернетӣ ворид шудааст, ӯ ҳамонро асос гирифта рассомҳои AI пайдо шуд, дизайнерҳои AI пайдо шуд. Ҳамаш асоси ҳавай аст. Ба маълумоти охир доштам, ҳозир дар Аврупо, Амрико ҳамин ассотсиатсияҳои рассомҳои диҷиталӣ ва дизайнерҳо судбозӣ доранд. AI маҳсули дасти моро гирифта, пул кор карда истодааст. Пас инро бояд ҳаққи моро ҳам тиҳед. Яъне ҳаққи муаллифӣ поймол шуда истодааст. Агар ба саҳифаҳои иҷтимоӣ назар афканем, бисёриҳо ба он назаранд, ки 35-40 ҳазор сол пеш ҳамин наққошӣ, яъне петроглафу геоглаф дар яке аз ғорҳои Испания ва Фаронса дарёфт шудааст. Вале баъзе аз сарчашмаҳо мегӯянд, ки не, ин дар Маворауннаҳр, яъне Осиёи Миёна ҳамин чизҳо дарёфт шуданд. Имрӯз бибинед, ки дар ду минтақа ҳамин гапҳо мераванд, вале аз ҳама муваффақ Италия аст. Агар дар қисми эҷодиёт гирем, аллакай Италия нест, балки бисёри давлатҳо ҳастанд. Агар дар ҷиҳати бозораш бигем, ҳозир рақами як Хитой аст, Амороти Муттаҳидаи Араб, баъд меравад Аврупову Амрико. Яке аллакай аксарияти галериё, аксарияти ауксионҳои бақувват ҳар якташ филиалашро дар Хитой дорад. Италиянсҳо аслан бисёр як торикиро дӯст медоранд. Аз чӣ ҷиҳат бошад ва шумо кадом рангро бештар дӯст медоред? Ранг, ба фикри ман, аз якумаш ҳолати даруна рӯҳии рассом вобаста аст. Ба ман бисёр писанд аст ҷамъи рангҳои, мисол, куртҳои чакан, рангбандии халқӣ, барое ки ӯ тоза аст, аз дарун мебурояд, ӯ ягон таъсири ҷиҳати моддӣ надорад, худ таваллуд шудааст. Ина ба мисоли аз тарафи дасти ростатон ҳаст қандилҳо, гулбастҳои кулоб аст. То ҳол дар эҷодиёт ҳам мо ҳаракат мекунем, ки ҳамин чизҳои мардумиро истифода барем. Хеле як ранги хосаи маъқул надорам, рангҳо ҳамаш маъқул аст. Ҳамин ҷангандозии рангҳоро як дунёи дигар, як мактабам аст ба фикр. Ин мактаб мактаби муҳим аст. Мисол, мактаби мо гузаштем омӯхтани ранг дар ҳамин фаъолияти ҳозираи дизайнер интерьера хеле ёрдам мекунад. Барои мисол, мувофиқ омадани предметҳои даруна, курсӣ бо парда, чизе ки дар рӯи замин мепартоем, хо кафел ҳаст, хо ламинат ҳаст ё ки ягон нави қандилҳо, ин муҳим аст. Дар маҷмӯъ акнун мегӯям, ку ҳамин умуман ороишгари дарунӣ ба фикри шахсан ман ду тараф дорад. Яктааш ҳаст, ки таҳкурсии архитекторӣ дорад, яктааш ҳаст, ки таҳкурсии рассомӣ дорад. Ва дар эҷодиёти онҳоро агар мушоҳида кунед, фарқ мекунед. Дизайнерҳое, ки таҳкурсии архитекторӣ доранд, асарҳои онҳо бисёртар ба хатҳои рост, ба формаҳои рост. Дизайнерҳое, ки таҳкурсии рассомӣ доранд, унҷо зиёдтар ранг, формаҳои пластикӣ. Намехоҳам ягон каса хафа кардан, не ки шахсан ба фикри ман дизайнерҳое, ки таҳкурсияш наққошӣ аст, аз ин тараф омадагианд. Фантазия, ороишу муфкураи чизон хеле кушодтар аст. Аз ҷиҳати архитектура, архитектура фанҳои дақиқи дар дарунаш зиёд дорад, чорчӯбаам зиёд мешавад. Дунёи кандакорӣ чӣ? Асоси решаи кандакорӣ якумаш наққошӣ аст. Тасвир кардани гул, агар дар таърихи санъати моро бинем, дар ҳамин як гули кандакорӣ мавзӯи чиро зиёд мумкин дидан, мавзӯи табиатро. Яке аз кандакорони барҷастаи мо раҳматӣ устод Сироҷиддин Нуриддинов. Ҳозир асарҳояшон аксарият дар музеи давлатӣ аст. Он кас мебошад, агар асарҳои онҳоро нигоҳ кунем, унҷо хеле чизо зиёд аст. Ҳамин тасвири табиат, тасвири олами ҳайвонот. Ба андешаи шумо навиштани шеър осонтар аст ё ки кандакорӣ? Осонтар аст? Бале. Ба фикри ман навиштани шеър осонтар аст, чунки шеър калима аст, ин сухан аст, дарк кардан тезтар мумкин аст. Не ки ба воситаи рассомӣ мақсад як мавзӯъро ба тамошобин ё ба бинанда расондан таҷрибаи калон доштан дар кор. Нақши модар дар зиндагии шумо? Нақши модар дар зиндагии ман хеле муҳим аст. Якумаш он сифат, он хосият, он фаҳмишҳое, ки ҳозир мо дорем, ҳозир ман дорам дар зиндагиам ва бо он принсипҳо кору фаъолияту зиндагӣ мекунам, бигем, ин якум дараҷа саҳми модар аст. Дуюм, модарам як инсони аҷиб аст. Як умр дар фаъолият кори давлат буд. Як чизе ки асос омӯхтем, ин ростқавмӣ. Як чиз маъқул набошад, рӯи рост мегӯяд, хеле дар худ намеқабад. Ҳамин чизам мо аз модар омӯхтем ва асосаш ҳамин тарбияву буданаш, мақсад, меҳрубонию чизе ки дар дил ҳаст, зиндагӣ, нағзбинии зиндагӣ, ин ҳамаш саҳми модар аст. Ягон акси ҳамон нафарро шумо дар варақ кашидаед? Не, рости гап, накашидам, лекин ният дорам, ният дорам, барое ки акси модарам кашидан як дарунӣ тайёр будан дар кор да. Барои ман беҳад муҳим аст. Агар ман акси модарамро кашам, ман бояд ҳаматарафа омода бошам. Арзиштарин маҳсули кори дасти падари шумо барои шумо кадом аст? Барои ман як панҷгона дорад силсила, номаш «Сиёҳу сафед», ҳозир дар музеи миллӣ аст, бахшида ба ҷанги бародаркушӣ карда буд. Ман ба ёдам аст, кӯдак будам, дар хона ҷанг буду тирпаронӣ буд. Падарам тирезаҳоро бо матрасҳо маҳкам карда, холсту краска монда, ҳамон асарро тасвир карда. Беҳад асари бақувват аст. Одамое ки, мақсад, ҳамсинни соли мо ҳастанд, аз мо болотар ҳастанд, ин давраро қисман дида бошанд, мисол, мо кӯдакам бошем, не ки дида будем, ҳис карда будем ҳамин чиза. Ба фикри ман, вақте ки ҳамин панҷгона асарро бинанд, дарав дарк мекунанд ҳамон ҳолат ки чи аст. Чи аст. Замони истиқлолият, эҳёи нав, дунёи нав барои наврасон, ҷавонон ва калонсолон. Нақша дорем, ки ягон наққошиеро доир ба ҳамин даврон гузошта бошед аз худ? Шахсан ман? Шумо ва ё ки пайравони шумо. Нақша ҳамин аст, ки ҷавоное ки, мақсад, бо мо ҳамкорӣ мекунанд ё ки назди мо барои як маслиҳат, як суҳбат меоянд, дастгирӣ кунед. Ҳамчун рассом, ба фикрам, як 2 солаи наздик нияти чӣ надорам, ягон асарнависӣ. Аммо медонам, ки падарам 5 сол як ба як асари дигар машғул аст. Умедворам, ҳамин сол бинам ин асарра, чунки ба ҳеҷ кас иҷозат намедиҳад ба устохонааш даромадан, дидан. Як чизи нав ҳаст, ба фикрам, ҳар рӯз рафта дар он ҷо вақт сарф мекунад, кор мекунад, омодагӣ мебинад. Чун медонем, шумо чанде пеш як навгониеро дар дунёи худ ворид кардем, рӯ овардем ба самти варзиш ва дар кӯтоҳтарин фурсат яке аз чеҳраҳои муваффақ дар ин самт ҳам шудем. Маслиҳати кӣ буд, ки шумо ба ин самт омадед? Сабаби ба ин самт гузаштан ин, бигем, ки аз ҷодаи ҳамин ороиши даруна, чун барвақттар гуфтем, мо сар кардем ба ороиши дарунаи толорҳои варзишӣ. Нахустин мизоҷе ки, гӯем, толори варзишӣ ба мо дод, ки мо ороиш дидем, ин президенти федератсияи муҳорибаҳои омехтаи Таҷмаф Даврон Ҷураев мебошад. Ва умуман ба ҳавас ба варзиш дар ҳамин маврид пайдо шуд, вақте ки аввал як толорро кардем, баъд дуюм толорро, баъд дар мавриди толори UFC gym ро кардан, Даврон рафиқонро ҷамъ кард, гуфт, ки мо хеле иқдом гирифтем, федератсия ташкил карда истодаем, касе ягон самташ маъқул бошад, марҳамат, метавонем якҷо шавем, ёрдам кунем, ҳамин чиза инкишоф диҳем. Баъд ман камкам омӯхта, ҳамин самти катмениро дидам, манам маъқул шуд, чунки доим кор бо варзишгар аст ва қисми бехатарии варзишгарро нигоҳ мекунад. Гуфтем, хай, биё, мо ҳам як саҳмона мемонем ҳамин чизда. Ман хиёл мекардам, ки хеле кори осон аст. Ва вақтро камтар мегирад. Аммо вақте ки шурӯъ кардам ба ин кор, рафтам ба якум бор ба Абудаби, чемпионати ҷаҳонӣ буд ва пеш аз чемпионат курсҳои катменӣ буд. Дар он курсҳо ду мураббӣ дар ҷодаи ММА, катменҳои UFC, Боб ва Вахак, ду устод дидам, номҳои ӯро, дар бораи онҳо омӯхтам. Баъд парвоз кардем, рафтем ба Абудаби, он курсҳоро гузаштам. Баъд аз онҷо се нафарро интихоб карданд, ки иштирок мекунад дар чемпионати ҷаҳон, таҷрибаомӯз. Баъде ки дуромадем, таҷрибаомӯзӣ сар шуд. Дар он ҷо ман фаҳмидам, ки чӣ хел кори катмен муҳим аст ва чӣ хел аз, бигем, объективи камера дур аст, ҳеҷ кас намебинад. Паси парда аст. Паси парда аст. Баъд ҳамон ҷо 4 рӯз кор кардам, завқи ҳамин корро фаҳмидам, маъқулам шуд. Катменӣ ба ман чизаш маъқул шуд, ки вақте ки ту дар чорабинӣ, дар чемпионат ҳастӣ, дар он ҷо иштирокчиён 600 то 1000 нафара мешавад, як сония вақте намешавад, ки ту фикрата беғарз аз ҳамин дастпечонию кор кардан бо варзишгаро дигар самтро фикр карда наметавонӣ. Фокуси туро 100% мегирад ва ҳамин чиз ба ман дар фаъолияти ҳамчун ороишгари дарунӣ хеле кӯмак кард, ки ман сар дам гирад. Ай кори ҳаррӯзае, ки дар давоми 12 сол меравад, ин аз сохтумон, ин доим гуфтугӯ, баҳсҳо бо устоҳо, бо фармоишгарҳо, ҳамин чиз хеле кӯмак кард, барое ки вақте ки ту дар чемпионати ҷаҳон кор мекунӣ бо варзишгаро, агар дар як рӯз 50 нафар варзишгарро дастша печонӣ, 50 шахсият аст, 50 хел эмоция. Эмоцияи варзишгарро ту мебинӣ, ту ҳис мекунӣ. Ва ба фикри ман, барои одами эҷодкор ин хеле муҳим аст. Мисол, шахсияте ки аз эҷодиёт дур аст, ин чизро он қадар дарк намекунад. Мо, мисол, мебинам, варзишгар якташ мебиёяд, меларзад, якташ меояд, худашро ба воситаи мусиқӣ ором мекунад, якташ меояд, мехоҳад бисёр суҳбат кунад, ки фикраш парешон шавад. Як самти беҳад аҷиб аст. Аҷиб аст. Пас аз фосилаи чанд шуморо сардори як гурӯҳ катменҳои ҷаҳонӣ ҳам карда буданд. Ин ҳамин охирон чемпионати чи ҷаҳон дар Албания шуд, моро сардори катменҳои Осиё монданд ва дар равияи IMMAF ва ба мо сертификати баландтарина доданд, ин категорияи А, ки ин сертификат ҳуқуқ медиҳад, ки ҳамчун мураббӣ фаъолият кунӣ ва ҳамчун роҳбар дар чемпионатҳои ҷаҳон. Дар 4 сол хеле меҳнат кардем, як тими худро ташкил кардем ва ҳамин соли 23, бигем, беҳад соли хуш буд, чунки моро ҳам сертификати баландтарина доданд, чемпионати Осиёя доданд ҳамчун роҳбар дар Баҳрейн. Яку якбора баъди чемпионати Осиё ба мо доданд, яке аз промоушнҳои Брейв аст, се мусобиқаи онро ҳамчун роҳбар, дар ду курс ҳамчун мураббӣ моро монданд. Дар Баҳрейн курс гузарондем. Тими катменҳои Тоҷикистон тақрибан 12 нафар аст. Аз 12 нафар аллакай ду нафараш ба дараҷаи байналмилалӣ баромаданд. Донандаи чанд забон ҳастем? Дорандаи чор забон. То куҷо нақш мегузорад ҳамин донистани забон дар соҳаи ҳам наққошӣ ва ҳам дар соҳаи катменӣ? Донистани забон беҳад муҳим аст. Мисол, то катмению то пурра ороишгари даруна шудана, ҳамчун наққош як шаш ҳафт давлати дунёро сабаби рафтану гаштанам ин донистани забони англисӣ буд. Ҳозир Барои рассомони ҷавон ҷаҳон кушодааст, агар забонро донӣ, барое ки барномаҳое ҳаст, ки ҳамаҷониба дастгирӣ мекунанд. Ягона ки наққош бояд забонро донад, ҳамун ҳуҷҷатҳои лозимаро дуруст пур кунад, равон кунад. Соли 2022 бигем, якумин тоҷикон, студияи аз Тоҷикистон ҳастем, ки дар ҳафтаи дизайни Милан ва ҳафтаи дизайни Париж иштирок кардем. Ин ду чорабиние, ки хулаи баландтарини дизайнерро нишон медиҳад. Дар он ҷо иштирок кардан хеле душвор аст, аммо мо тасмим гирифтем, 2 сол тайёрӣ дидем ва ба он ҷо рафтем. Ҳамин хелам дар катменӣ, мисол, ҳозир тиме ки ҳаст, бачаҳоро бисёр сарзаниш мекунам, ки забонро омӯзед. Касе дараҷаи байналмилалӣ гирифтан хоҳад, якумаш забон, бояд забонро донад. Чун медонем, пештар аз шумо дигар нафарон ҳам буданд, ки дар соҳаи катменӣ дар АЙМАФ, яъне аъзо буданд, вале сирри муваффақияти шумо дар чи аст, ки шумо дар 4 солаи охир тавонистед, ки категорияи дараҷаи баландтаринро гиред ва дар баъзе аз мусобиқаҳои ҷаҳонӣ, осиёӣ ва масалан байналмилалӣ шумо ҳамчун роҳбар дар он ҷо иштирок кунед? Кори тимӣ аст. Таҷмаф ҳамчун як оила аст. Он қадар зиёд коргар, он қадар зиёд нафар кор намекунанд, не ки ҳама якдигарро бениҳоят сахт дастгирӣ мекунанд, кӯмак мекунанд. Аксарияти катменҳо ин шахсоне, ки ё мураббии варзишанд, ё пештара варзишгаранд, ҳама аз самти варзиш ҳастанд. Ба фикри ман, барои чи тез қадар муваффақ шудам? Барое ки ман аз самти варзиш омодагӣ нестам. Асосаш ҳамин чемпионати ҷаҳон аст. Унҷо, мисол, хеле як катмен кор карда истодааст, дигараш шишта тамошо кунанд, ин чиз намешавад. Баъзе нафарон тамошо доранд, шояд нафаҳманд, ки катмен худ чи аст. Як кам маълумот дар бораи катмен. Варзише ки муштзанӣ ҳаст, он ҷо катмен ҳаст. Катмен шахсияте, ки бехатарии, якумаш, бехатарии варзишгарро нигоҳ мекунад, дуюмаш, шахсияте, ки метавонад сабаб шавад, ки варзишгар пурра, хоҳ се раунд аст, хоҳ чор раунд ё панҷ раунд аст, баромад карда тонад. Вақте ки боксёрҳо ҷанг мекунанд, мисол, болои қош медарад, ҳамин ҷо катмен оварда чӣ хел кӯмак мекунад? Ӯ ҳамин равиши хуна бояд манъ кунад. Оила зид набуданд, ба хотире ки шумо аз дунёи санъати тасвирӣ ба ин дунёи катменӣ омадед? Баръакс, дастгирӣ мекарданд, ки мақсад ба воситаи катменӣ мегардӣ, ҷаҳонам мебинӣ. Не, дастгирӣ мекарданд. Ҳоло болотар гуфтем, ки катмен ҳатто ҳақ дорад, ки варзишгарро аз рақобат, яъне берун созад ба хотири саломатӣ. Мисол, дар таҷриба нишон додааст, ки мисол баъзе аз катменҳо барқасд карда бошанд, ки рақобати варзишгарро манъ карданд, то карьераи ҳамун варзишгар ягон зараре расонда бошад? Мо шахсан худмо манъ карда наметавонем. Мо мебинем, дидем, ки хатар ҳаст, ба судья гап мезанем, судья духтурро фарёд мекунад, духтур меояд, мебинад, ба судья гап мезанад, ва ягона шахсе, ки рақобатро манъ карда метавонад, ин судья аст. Аз нигоҳи шумо ҳамин тими Таҷмаф чӣ гуна тим аст? Тими Таҷмаф, ба фикри ман, яке аз тими батаҷрибатарин. Ҳам федератсия муваффақ аст, ҳам тим муваффақ аст. Муваффақияти федератсия, ба фикри ман, шахсан аз тим вобаста аст ва тими мо, тими федератсия, ҳар як одаме, ки дар федератсия ҳаст, фидоӣ аст, корашро нағз мебинад, масъулияташро ҳис мекунад ва ҳамаи моро як самт, ки ба қуллаи баланди байналмилалӣ расондани чӣ варзишгар, чӣ федератсия дар самти худмон мотивировать мекунад. Нақшҳои федератсия чӣ аст дар солҳои оянда? Ҷаҳони ММА хеле тез инкишоф ёфта истодааст ва аксарияти варзишгарро, вақте ки аз бетайёрӣ, бетаҷрибаи ғайри касбӣ мераванд, хеле мушкил аст ба онҳо. Аммо варзишгароне, ки роҳи варзишгари ғайрикасбиро гузашта ба тарафи касбӣ мегузаранд, хеле омодагиашон хубтар аст. Ва мисле ки шумо гуфтед, мисол дар федератсияи мо ҳаст алоҳида катмен, ҳаст сардухтур, ҳар як самтда мураббӣ ҳаст. Варзишгарам баъде ки ин роҳи ғайрикасбиро мегузарад, хеле таҷрибаи зиёд мегирад. Ба кадом мусобиқаҳо тайёрӣ дида шумо ҳамчун катмен? Тими катменҳои мо ба тамом мусобиқаҳое ки дар ҳамин сол мешавад омода аст. Ҳар 2 моҳ, ҳар 3 моҳ, новобаста аз он ки мусобиқа ҳаст ё нест, мо бачаҳоро ҷамъ мекунем, таҷрибаомӯзӣ мекунем, тест мекунем, ки ҳамун дониш, ҳамун чизе ки доранд, тафтиш мекунем, ки оё мустақилона кор мекунанд ё намекунанд, инкишоф метиҳанд ё наметиҳанд. Пас аз тамошои ҳамин барнома фикр мекунам бисёр нафарҳо ҳастанд, ки аз ин дунё дур буданд ва як майл дар дили онҳо пайдо мешавад. Ки касо метавонанд катмен шаванд? Катмен ба фикри ман, дар мисоли худам, шахсе ки тамоман дигар тараф аст, аз ҷиҳати аз қисми санъат омода катмен шудааст. Катмен ҳар як шахсе ки мехоҳад метавонад шавад. Қисми дастпечонӣ варзишгарон дар худамон инкишоф нест ва аксарияти травма ҷарроҳиҳое ки варзишгар мебинанд, ин бо шикастани устухонҳои даст аст, барое ки аз ҳама устухонҳои борик дар ҳамин даст, банди даст аст. Ва бисёр мехостам, ки мураббиҳо омада ҳамин курс зиёд нест, ҳамагӣ 2 рӯз аст. Дар ҳамин 2 рӯз дастпечониро омӯзанд, қисми анатомияи дастро омӯзанд. Яъне нафароне ки дар донишгоҳи тиббӣ метавонанд, ки ба онҳо наздиктар аст ин чиз? Ба онҳо наздиктар аст ва аз онҳо катменҳои бо хубтар мебаранд, барое ки саводашон баланд аст. Мисол дар Белград, дар Сербия мо курс гузарондем, 90% донишҷӯе ки омаданд ҳамааш духтур буданд аз ёрии таъҷилӣ. Қариб 19 нафар аз ёрии таъҷилӣ духтур омад, ҳамво курса гузаштанд, бо ҳамроҳи мо бо таҷрибаомӯзӣ дар мусобиқа карданд. Катменҳое ки дар муҳорибаҳои омехта ҳастанд, ММА, метавонанд катмени бокс ва ё ки дигар навъҳои варзиш шаванд? Дар самте ки муштзанӣ аст, катмен муҳим аст. Бокс, ММА, муайтай, ин самтҳоро мо оста-оста аз худ мекунем ва ҳамин сол мо тасмим гирифтем, ки як курс ё ки 2 курс ташкил кунем барои катменҳоямон, дастпечониву катменӣ қисми боксро аз худ кунанд. Махсус китобҳо ҳастанд оиди ҳамин катменӣ? Бисёр нест. Ҳамин катменҳои Ирландия ин китобро бароварданд. Як китоби дигар, як катмени машҳур ҳаст, Стич Дюран аз Амрико аст, он китоб аст. Аммо ҳозир ҳамаи ҳамин чиз дар интернет ҳаст, дар ютуб ҳаст. Катменӣ пайдо шудааст аз даврае ки гладиаторҳо буданд. Гладиаторҳо тим доштанд. Дар як тими гладиатор он вақт номаш катмен набуду, не ки буд шахсияте ки ба мисли чи ягон ҷо чок мешуд, мебурид, давида карда мисол медухтанд, дору мекарданд, мепечонанд. Аз ҳамон давра асосаш гӯям ҳамин баромада пайдо шудагӣ аст. Матое ки дар ҳамон даст мепечонанд бояд чӣ миқдор бошад? Дар ғайри касбӣ мо матои дарозиаш 10 метр дар як даст, паҳмиаш 5 сантиметр онро истифода мебарем. Он матои ӯ аз матои духтурӣ хеле фарқ мекунад, хеле мулоим аст. Варзишгар доим ки дар ҷунбиш аст, инҷо матои хос дар коре ки мулоим бошад, даста нахӯрошад, даста монда накунад. Як чанд бигем брендҳои машҳур ҳастанд, хеле гарон ҳастанд. Яке аз ба қуввати онҳо ин Empire Pro аст, ин аз дар Англия онлайн мо харидорӣ мекунем чизҳоро, не ки ҳозир ният кардагием ки дар ҳамин соли 24 аллакай истеҳсоли маводои худмонро сар кунем. Ҳиндустонро омӯхтем, Шри-Ланкаро омӯхтем, Хитойро омӯхтем. Фабрикаҳое ки ҳамин матоҳоро метавонанд бароварда ёфтем, ҳозир мулоқот бурда истодаем. Чунки аз Англия харидорӣ кардан хеле гарон аст, $15,000 зиёд харҷ меравад барои мусобиқаи ғайрикасбиро гузарондан. Ҳам ҷои корӣ мешавад, ҳам ҳамин чиз ба варзишгарои худмон дастрас мешавад ва ҳам ба мисли брендҳои байналмилалӣ, мақсад бренди худмон katmen.tj инам инкишоф метиҳем. Сомонаи иҷтимоӣ доред шумо? Сомонаи иҷтимоӣ дорем. Сомонаи иҷтимоӣ мо дар ба самти катменӣ дар Инстаграм дорем, katmen.tj аст. Умуман сомонаи иҷтимоӣ зиёд дорем. Дар самти ороиши даруна номи ширкатамон Оро аст, Оро Дизайн. Дар самти асарҳои тасвирӣ, санъати муосир галереяи Монӣ аст. Ҳамаш дар Инстаграм ҳаст, вебсайтомон ҳаст, ёфтан моро мумкин. Дар толори UFC Gym, оне ки дар Дубай кардем ва дар Тошканд ва дар шаҳри Душанбе, як дизайни хеле аҷиб аст. Ҳамон чӣ фалсафа дорад? Қишлоқ мерафтем, зиндагӣ мекардем, онҷо деволо ҳама андовалҳое буд. Мо ҳамин андовалҳое истифода бурдем. Онҷо як фалсафаи тапиши дилам ворид кардагием. Ҳамин дил клапан дорад ва толори варзишӣ як ҷое ки дил дар ритм бигем тапишаш баланд аст. Мо ҳамин чиза хостем ки дар ҳамин деволҳои варзишгоҳ нишон диҳем ва инро ба техникае гӯем андовалҳо ва бо ҳамкорӣ бо инженерҳо, бо электрикҳо як чиз ихтироъ кардем ки вақте ки машқ сар мешавад, ҳамон равшанӣ мавҷ мезанад, имитатсияи тапиши дилро мекунад. Нишон медиҳад ки концепт ин тапиши дил буд ва саҳм гӯем ки ҳамин хосияти тоҷикиро гум накунем ва дар дигар давлатҳо нишон диҳем. Ин ҳамин чизи андовалҳое. Барои чи андовалҳое? Барое ки ин аз ҳама бигӯем ки чизи оддитарину наздиктарин ба одам, ба одамизод ҳамин аст. Тамоми архитектура, тамоми чизе ки тавлид ёфтааст, саршавиаш аз ҳамин лою аз ҳамин хок аст. Мо ҳаракат кардем дур наравем, як чизе гирем ки ба тамоми мардум, ба тамоми одамизод наздик аст. Пас аз сохтани ҳамин толорҳо дигар давлатҳо ҳам таваҷҷӯҳ карданд ба кори шумо? Бале, бале, дигар давлатҳо таваҷҷӯҳ карданд. То ҳозир пешниҳодҳо меояд ки мақсад чӣ кунем, хайр кор мекунем. Ҳамин дар як ҷои кории шумо ки ҳузур дорем, чӣ ном дорад ва чӣ чизҳо дар инҷа истеҳсол мешавад? Галереяи Монӣ ва концепт стор. Концепт стор ин мақсад мағозаи махсус. Инҷо мо ҳаракат мекунем ҳар моҳ рассомои наққошҳои тоҷика дастгирӣ кунем, намоиш гузаронем. Ба ғайр аз он мо дар самти ороиши, чун мебинед, миз ё ки на ин серия барои хонаи хоб ҳаракат мекунем бо усули ин ҳунарҳои бобогӣ бигем, таърихимона аз муаррифӣ кунем ва гум накунем. Ороишгарои ҷавонро мақсад дастгирӣ мекунем, кӯмак мекунем ки дар ҳамин самт кор кунанд. Мақсад на фақат то пурра самти аврупоиро гиранд. Мо хеле таърихи бой дорем. Ҳамаи ҳаминро дар самти мисол ороишу санъат чӣ мекунем? Хоҳиш мекунем ки истифода баранд ва ин самта инкишоф диҳанд. Чун инҷа мебинем кандакорӣ ва он як дизайни хеле зебо аст ки таваҷҷӯҳро бештар ҷалб мекунад. Ин чӯбҳо аз ки ҷо ҳастанд? Ин серия барои хонаи хоб аст. Ин оина, ин миз барои ҷои заргарӣ, атриёт, курсӣ. Мисол ин серия ҷиҳати эскиз тавлид ёфтани идеяш тақрибан як 3 моҳ вақта гирифт ва як 4 моҳи дигар ин коркардаш. Тахтҳо тахтҳои маҳаллӣ. Мо ҳам иқдом гирифтагием, ки чизе ки мекунем, якумаш масолеҳи маҳаллӣ бошад, дуюмаш наққошҳои маҳаллиро ҷалб кунем, ҳунармандои маҳаллиро ҷамъ кунем, дизайнерҳои маҳаллӣ бошанд. Ҳама чизаш бояд аз ҳамин Тоҷикистон бошад. Масалан, маҳсули дасти кори шуморо дар Аврупо ягон харидорӣ кардаанд? Дар Аврупо бале, ҳам асарҳои тасвирӣ харидорӣ карданд. Ва соли 2022 мо як серияи мавҷ, серияи қандилҳо мебошад, аз тахта онро карда бурда дар Италия ва Франсия дар намоиш мондем ва як серияро онҷо харидорӣ карданд. Чӣ нақшҳо аст? Нақшҳо зиёданд. Нақшҳо боз ҳам ҷавононро зиёдтар ҷалб карданд. Чанд қадр ки зӯрамон мерасад, қувваву ақламон мерасад, кӯмак кунем, ки чӣ дар ҷодаи варзиш, чӣ дар ҷодаи санъати тасвирӣ, чӣ дар ҷодаи дизайн кӯмак кунем, ёрдам кунем, инкишоф ёбанд, номбардори ватан бошанд, соҳибҳунар бошанд, тақлиди дигар давлатҳоро накунанд, балки муаррифгари урфу одат, маданият, санъати худамон бошанд. Дар ҷанбасти барнома чӣ гуфтанӣ ҳастем ба бинанда ва нафароне, ки мехоҳанд пайрави ҳамин ҳам санъати муосир ва ҳам санъати муҳрибо ё мехта ва ё ки кат мешаванд? Чӣ самте ки интихоб мекунанд, бояд ин самтро нағз бинанд. Дар аввали роҳашон ғуломи қисмати моддӣ нашаванд, ғуломи ташнаи дониш бошанд, ташнаи инкишоф бошанд, ба сабр бошанд, ба тоқат бошанд. Мехостам, ки ҷавонои мо, тоҷикистониё, чӣ самте интихоб мекунанд, ҳаракат кунанд дар нағзашон ҳамин цель мегӯянд ку, мақсад, мақсаде ки мемонанд, қуллаи баландтарин намонанд. Ташаккур барои як суҳбати пурмуҳтаво. Фикр мекунам, дар баробари банда дигар нафароне, ки ҳамин ҳоло моро тамошо карданд, бисёр бардоштҳои хуб карданд аз ин барнома. Мехоҳам дар фарҷом бо ду мисраи шеърӣ ин барномаро ҳусни анҷом бахшем, ки чунин аст: фарзанди ҳунар бош, на фарзанди падар, фарзанди ҳунар зинда кунад номи падар. То барномаи баъдӣ.